бахшида ба рӯзи модар дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Модар нерӯбахши зиндагӣ ин унвони чорабинии мазкур буд. Дар чорабинӣ меҳмонон, занону бонувони бароманди вилоят ва шаҳри Хуҷанд, ҳамчунин устодону донишҷӯ духтарони донишгоҳ иштирок намуданд. Дар доираи таҷлили рӯзи модар байни омӯзгорони факултетҳои донишгоҳ озмуни дастони моҳир ва катбонии беҳтарин баргузор шуда, занон омӯзгорон ҳунарҳои миллӣ аз ҷумла маҳорати дӯзандагиву пазандагии худро ба меҳмонону иштирокдорони чорабинӣ нишон доданд. байни бонувони донишгоҳ озмунҳои мухталиф баргузор шуда истодааст ки ҳадаф аз ин тарғиби ҳунарҳои миллӣ ва инчунин дар ин озмунҳо ҳунарҳои пазандагӣ, дӯзандагӣ ривожу равнақ дода мешавад. ҳадаф аз баргузории чорабинӣ дар донишгоҳ ва ифтихори рӯзи модар арҷгузорӣ ба хизматҳои шоён ва мақому манзилати занону бонувон маҳсуб мешавад. Ректори донишгоҳ дар чорабинӣ суханронӣ намуда иброз дошт ки рӯз аз рӯз дар донишгоҳ сафи занону бонувон зиёд шуда истодааст. ҳамчунин зикр гардид ки зан модар фариштаи рӯи замин буда барои тарбияи фарзандон ва насли наврас нақши муҳим дорад. дар таърихи мавҷудияти донишгоҳ соли таҳсили ҷорӣ бори нахуст теъдоди умумии донишҷӯён дар ҳамаи шӯъбаҳо ба 9000 нафар ва миқдори устодону кормандон зиёда аз 530 нафар расид ки аз ин нисф бештари устодон, кормандон ва донишҷӯёнро бонувон ва духтарон ташкил медиҳанд. воқеан қисми асосии алохонҳо ва фаъолони чорабиниҳои мухталифи донишгоҳӣ низ духтарон ба шумор мераванд. дар ҳайати профессорӣ омӯзгорӣ боргоҳи маърифати мо мақоми занон хеле назаррас мебошад. муовини раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Мадина Салимзода дар чорабинии идона иштирок намуда таъкид кард ки нақши мақому манзалат ва мавқеи занону бонувон дар ҷомеа мустаҳкам гардида дар баробари иҷрои рисолати модариву қарзии шаҳрвандии хеш дар рушди соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат саҳми назаррас доранд. зан модарро имрӯз сарчашмаи меҳру вафо ва ҳамзамон идомадиҳандаи насби инсонӣ номида нақши бонувонро дар таълиму тарбия, омӯхтани забон, таъриху фарҳанг ва махсусан дар камолоти маънавии фарзандон хеле муҳим арзёбӣ намудаанд. дар қисмати дигари чорабинӣ як зумра занону бонувон ва донишҷӯ духтарон барои дастовард ва саҳми назаррас дар рушди самтҳои мухталифи фаъолияти донишгоҳ, ҳамчунин ғолибон ва иштирокдорони фаъоли озмунҳои баргузоршуда ба муносибати таҷлили рӯзи модар бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маблағ аз ҷониби раёсати донишгоҳ қадршиносӣ шуданд. ҳамчунин аз тарафи ансамбли ошёни меҳри донишгоҳ дар бахши фарҳангии чорабинӣ саҳначаҳо ва суруду оҳангҳо дар мавзӯи зан модар барои болида сохтани таъби иштирокдорон пешниҳод карда шуд. бояд қайд кард ки рӯзи модарон дар кишвар ҳамасола тантанавор ҷашн гирифта мешавад. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон низ ҳамасола бахшида ба ин сана чорабиниҳои фарҳангиву амалӣ ва озмунҳо гузаронида мешавад. гузориши Канҷина Олим ва Азамҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.